салом ба ҳама. Боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозие ҳаме ки шоем плеера интихоб мекунем. Ҷамъа дар раунча гузаштагим, раунди сеюмда омадагим, сера интихоб мекунем, раунди сеюма бозӣ мекунем. Аз тарафи дасти чап угли боло бозингари моро нишон дисем ва мо бояд ки ҳамин танговора ҷамъ кунем. Танговора ки ҷамъ кардем, уруина мегзариму пулкор. Айна ман танговора ҷамъ мекунам ҳозир. Танговора ина ҷамъ кардам, раунди 3 будам, ина раунди 4 гузашт. Агар шумо бихоед ки уруина пропускат кунед, мисол нафуратон ки ҳамин уруина бозӣ кардан, skip ads интихоб мекунем, мо дар реклама нишон метад. Рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва ина ман уруини 4 будам, уруини 5 омадам, уруина пропускат кардам. Дар боло баланси моро нишон дисем, дар баланси ман 0.7 рубла ва 5 тангаи дига кор кардагим. Аз тарафи дасти чап угли поён профила интихоб мекунем. Дар ҷа мо метавонем номона бинависем, номона менависем, сахранита интихоб мекунем, номон сахранит мешавад. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Обмена интихоб мекунем. Дар ҷа ду намуди пулкоркунӣ ҳастай, калисо ҳастай ва биржа ҳастай. Калисоро интихоб мекунем. Дар ин ҷа мо чарха тов метем ва инҷа минут кор мекунем. Дар як рӯз мо 5 мартиба метавонем ки чарха тов битем. Барое ки чарх тов бихӯрад, спина интихоб мекунем. Мо дар реклама нишон метад, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро, чарх тов мехӯрад ба таври автоматик. Рақами чанде да биya, мо ҳамқадар кор мекунем. Ва ин рости рақами 4 да истодак чарх, ма 4 минут кор кардам. Бо меоем менюи бозида ва ин барнома Telegram чат дорад. Чата интихоб мекунем. Telegram чати ҳамин бозиро мекушояд. Дар ин ҷа бозингаро фикр ақидаҳои худшонро нависагиян, шумо метавонед дар ин ҷа дар ин Telegram чат сообщениёро дар ин ҷа бихонед. Меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан значоки пула интихоб мекунем ё ки вивед средстворо интихоб мекунем. Дар ин ҷа мо нишон додагия ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар мобилни связ, яъне рақамҳои телефонмон бигирем ва ин ҷа рақамҳои телефон нишон додагия байрақҳои кадом давлатҳое ки дар ин ҷа нишон додагия, дар ҳамон давлатҳо шумо метавонед пулотона бигиред. Метавонем бо пуломона дар Сбербанк бигирем ё Moneyда бигирем ва Яндекс Деньгида бигирем ва метавонем дар картаҳои Тоҷикистон бигирем. Байрақи Тоҷикистонро интихоб мекунем. Дар ин ҷа мо пуломона метавонем дар картаи Тоҷикистон корти миллӣ бошад. Дар корти миллӣ метавонем пуломона бигирем. Ҷое ки номер карти нависагия, рақами картаи худмонро менависем, укажите сумма нависагия, баъд чанд қадар пуле ки кор кардагем менависем. Минимал каш 100 рубла, 100 рубл кор карда метавонед пулотона бигиред. Менависед 100 рубл, поёнаш даба вивед средства нависагия, рақами картатонро нависед, ҷое ки укажите сумму пултонро нависед, вивед средстваро интихоб мекунед, пул дар баланстон мегзарад. Бо меоем менюи бозӣ аз тарафи дасти чап онлайнро интихоб мекунем. Дар ин ҷа бозингарое ки онлайн бозӣ кардисанд дар ин ҷа нишон додисанд. Ҳозир бошад 70 та бозингар онлайн дар ҳамин бозӣ кардисанд. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.